ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шавам, дар WhatsApp имои кирамода роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ки хеле мошинои арзон қабул кардем аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва. ҳозир ҳамаша ба шумо мегӯем ва навора сар мекунем. Мерседесҳои S-класс ҳастанд ки бо нархҳои арзон, BMW 3 ҳастанд ки бо нархи 13000 сомон ки BMW соз, Lada Priora ҳастанд ки 131 соз зул ва соли 2010, Opel Astra F дар кузофи седан ҳастанд бо нархи 17000 сомон ҳастанд. бо ҳастанд нархҳои болотар дута Opel седан ҳастанд, нархи арзон ва нархи миёна. ва ҳастад азиз Opel Astra H Caravan ҳастад ки нархи арзон кардӣ. ва ҳастад Lexus 2007 сол бо нархи арзон, Opel Zafira 2 ҳастад азиз. ва ҳастад Opel Vectra B, ва ҳастад Mercedes Sechka ва Toyota Camry бо нархи 75000 сомони. обшим навор хеле бисёр ҳастад, навори хуб шудагай ва намошинои арзон. ва курси имрӯза бошад 116 сомони 50 дирҳам. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. Opel Astra A6 бадрон ки дар кузофи Caravan универсал вагон соли бори 2006 сол, сӯишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.16, коробкаш механика, ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин мегӯяд, сайстани вагон. Як сола ҳуҷҷат дорад азиз, 4 та баллони зимни пачка, 4 та дига баллони ледни, ҳам зимни ҳам ледни дорад. мошин полни ход, кондитсионер, электропакет, мултирул, задни камера, магнитофонҳои оригинал, ҳамаи намуд комфорт дорад. салоншам тоза кардсон азиз. нархи мошина мегӯяд 68 там мегӯем. бо дӯстон азиз муомила мегӯяд мекунем. илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор мегӯяд, чунки одами коргаре мегӯяд фақат харидории аниқ. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёбон сунад. нархша 68 там мегӯяд, бо муомилаи хуби худ дорад. мошин сайстани вагоне, ҳама ҷош кор мекунад, ҳамаш даме гарантия. якумаш рақамои мегафон дастии ахираш 82 WhatsApp дорад сон азиз. дуюмаш рақамои расии ахираш 5350 ишдам WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. мошин дар ноҳияи ёбон 68 бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошинча мегӯяд беҳтарин ҳолат дае. марамат кардам медам хеле мошини тоза ки лозим боша, марамат занг занед, дигар маълумотои пурраша аз худашон гирин. дӯстони азиз, шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат кунед дар номераи 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram, пайваст дорем. чӣ мошине ки чӣ хона ки боша роӣ кунен, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Mercedes S-класс аст бадрон ки Mercedes-ҳои Benz S-класс соли бори 2007 сол, сӯишфурӯш бензини холӣ, объём мотораш 5.5 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мега беҳтарина мошин, кондитсионер, электропакет, кожни салон, як моҳ тонировка, як моҳи дига ҳуҷҷаташ мондагиад сон азиз. 4 дискҳои фасад, хали светои сиёҳи мошин соза мега чотка омада бинем. нархи мошина мега сумаки 115000 мегӯем. нархи арзон мондагиа мега сарошна сум дар кӯрай бо арзон мекунем, ё ки ба ягон Opel Astra ё ки Camry як боша мегӯем, ягон мошин боша мегӯяд, алиш мекунем болои сумантен мешава, ягон мошинои болимени арзонтар. Camry як ё ки ягон мақсад Astra ягон мошин дига бошад, болои сумантен алиш мекунам. ва сумаки нархи мошин 150000 сомон аст. муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе, тонировка ҳуҷҷаташ мондагиа қайдига. дӯстони азиз, нами рақамҳои вавилони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp дорад, рақамҳои соҳибшона 24 соат кор мекунад. кадомитон ки алиш мекунем марамат занг занед, кадомитон ки мехарем бо арзон мекунам занг занед, маълумотои пурраша гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли бори 1994 сӯишфурӯш бензини холӣ, газ умуман задагист, газа дагӣ нест. мотори 1.6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мега чотка, 4 та баллон мегад пачка сон азиз. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи сентябр. мошин мегад хариб ки як дасткаштага мошин мегад ай мусафеда сон азиз, як мақсад ки як марда калонсола кадагаст, мошинча мегад беҳтарин ҳолат. моторш мегад нав кадаги, аккумуляторш мегад нав, мошин мегад соза. бо мегад мошина омада бинем, мошини хеле ки даст як одам нагашта, бензини холия, газ задагӣ нест. нархи мошина мегад 30000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. аккумуляторшам мегад пачка, мотор мегад нав, дискаҳоштон аз ин мошин соз,
хай ҳуҷҷаташа гуфте то сентябра 4 балон нав салоншам тоза 30,000 мега муомилаи хуби хуб мега дар назди капоти мошин дорад дар ноҳияи дӯстӣ. خب پراموی رقموی تیسلی سویفناسونی همین رقموی 95 تیسلی پراموی کار میکنم میتونید که معلوماتای پورا هنگش از رقماتون همین رقمو گیری ارزان میشه یعنی که در نزد کپوت ماشین ارزان میشد ما زنگ زنیم و شخصانی که دوستان از ماشین خرین مثال خانه خرین زمین خرین مرامت در کامنت هست که از کدام مارک ماشین با شما لازم است ما در ویدیو آینده پیشکش میکنیم در همین نوار ماشین معقول نیافته باشه نویسید ما در ویدیو آینده البته ویدیو کدا باشون پیشکش لایک کنید فراموش نکنید تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی هست که سروچنای BMW 3 سریس هست که سالی برویشش 1998 سویش فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه حالتش میگه نازور نه بیزه میوند سون عزیز. حجتای ماشین میگه بوچتگه بالنوش میگه 50%، خداویش هم میگه بول میاد سون عزیز و سویتوی سربریسی 4 دیسکا سالن شامسوزای نرخ ماشین میگه 13000 سومون سون عزیز. علیش نمیشه میگه توقع سومی خلی. BMW 3 13000 сомон аст қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ яъне ки райони Кӯйбешта. ин хел нархҳода вапша ёфта хина редки меғалтанд 13000 сомон аст бо ягон сум сунази бо қайтишон муомила мекунем. хоб якумаш рақамҳои дастӣ рақамҳои TCL ахираш 05 7405 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 95 99 ишта WhatsApp дорад. кадоми шумо ки BMW арзон 13000 сомон нархи Nexia دوستان нархи 06 аст BMW 3 ина марама занг зана ки нархи бениҳоят арзон маълумотша бо худатон гирем. ба хотири ҳам хали мошинои арзон мондан меҳнатои мо ҳамин лайкира фаромӯш накунед. зане шахсоне ки мошин харен лайкора занем ва дар комментар насне ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видео оянда пешкаш мекунем. кадоми шумо ки мошин хона замин квартира дорем барои фурӯхтан марама дар рақамҳои 885 1220 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем. чӣ мошине ки чӣ хонае ки бошад дар ҳамин рақамҳои WhatsApp рӯй кунем дар видеои оянда рекламада мемонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Lada Priora ҳастае ки дар территорияи Москва ҳозир маълумотша мегӯем. Lada Priora соли боривишаш 2010 сол сӯйфуреш бензин мотори 616 коробка механика ҳолати мошин мега беҳтарин хеле светои зури бадаем. Цур азиз мошин мега дар учёт мондагият цун азиз хоб кондиционер электропакет диска краскаи свежи цун аз мошин хеле хай ҳолаташ беҳтарин бадаем. мошин мега лабои хе правека омада мегад ки нархшам нархи арзон аст срочно сума кураем. мошин қарор дорад дар Москва метро мегад Кажоховскида нархи мошин 230000 рубл аст бо цун азиз ягон сум муомила мешавад 230000 рубл бо муомила дорад. хоб промои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp пайваст дорад. мошин мегад лабои хе правека мегад омода кунем мақсад ки баъд савдо мекунем. кадомида ки дар кор аст метавонед занг занем маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. бозам такрор мекунам шахсоне ки дар ҳамин навор мошини маҳқулӣ ки наёфта бошед дар комментария мунависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим то чанд сомона аз кадом территория мо дар видео оянда пешкаш мекунем. шумо ҳам навори моро падилсаш кунед дар рафиқотон рӯӣ кунед дар сайтотон мисол падилсаш кунем. мо ҳам мақсад ки мошинои гуфтагии шуморо кӯшиш мекунем ки дар видео оянда видео када пешкаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки бо нархи арзона Opel Astra F дар кузови седан срочна соли боривишаш 1993 ҳастае ки сӯйфуриш газ бензин мотори 6 литра коробкаш механика сайсани мошин мегад созае. мошин мега ҳуҷҷат дорад 4 балон мега 80% хадавои нав салон тоза 93 сол светои вишнои светои олучагӣ мошин мега нахаду ҳастае. нархи мошина мега 17000 сомон гуфтесиян бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакин. Opel Astra 97 сол 17000 сомон аст бо муомила дорад. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 87 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL нашам ахираш 5086 WhatsApp дорад. обшим метавонед ки маълумотои пурраша аз ҳамин ҳар ду рақамҳо гирен. дар шаҳри Панҷакин 17000 сомон аст муомила савдо дорад. 17000 сомон аст ки хеле нархода редки меғалта метавонед ки бо рафта бинед мақсад ки муомила кунед срочна суми холӣ. дӯстони азиз дигар маълумотои пурра аз соҳибашон хоб марамат занг занем
шахсоне ки ҳам хали мошинои арзонак дорем, мошинои мисол дигахе дорем ки хона зами квартира хоҳем ки тез фурӯхтан дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram ро рӯй кунем, мо реклама мекунем. Лайкҳо разани навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнаи Lexus RX дӯстони азиз ки соли боришаш 2007 сол. Суи фурӯш бензин, мотор 3.5 литр, коробка автомат, сайстен мошин мега чёткай, мошин мега беҳтарин ҳолат, коробка мега соз, мотор соз, ходовой соз, 9 моҳи дигар тандировка, ҳуҷҷат 9 моҳ, кондитсионер дӯстони азиз мошинча мега Европа, мошин мега созай. нархи мошина мега 110 000 мегем, бо муомилаи хуб мегад мекунем, мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 110 000 сомон аст, муомила савдош мега дар назди капоти мошин, инам халили сайстани. Илтимос мега беҳуда нороҳат накунем, фақат харидорои аниқ мегад занг занад, чунки мегад коргарем фақат харидоро. Промои рақамҳои мегафони ҳисобишона дӯстони азиз кадоми шумо даки маъқул астай, метавонед маълумотои пурраша аз ами рақамҳо гирен. Нашам нархи арзон ва тонировка ҳуҷҷаташ ҳамаш дошта, кондитсионер, электропакет ва дигар чизи моҳи лозимӣ, балон нав, дискаи аз худаш. Маромад тамос гирем. Лайкҳоро мезанем дӯстони азиз, фаромӯш намекунем ва аз шумо хоҳиш ки навори моро дар рафиқотон мақсад ки дар чиошон падисаш кунем ва масалан ягон группа дорем, мисол WhatsApp, TikTok, Telegram, мисол чизи ҳамин силкаи навори моро падисаш кунем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Zafira ҳастае ки бениҳоят сайстани мегад зурай. Опши мошин мегад сайстани вагона мегад, хелаи Zafiro мегад, редки сайстани Mondial мегад. соли боришаш 2000 сол ҳастае ки суифуриш газ, бензин, мотори 8 литр, коробка механикаи ҳолати мошин бадрон беҳтарина мошин мегад, идеални сайстани ранги вагон мақсад ки ҳастае ягон кор надорад. 1 сола ҳуҷҷат мегад кардаги, кузов мегад тоза, балон нав, салон тоза, нархи мошина мега 58 намегем. Аки намедонам аки нархи ахирша бо арзон мекунен, хеле вақтон аниқ мекунен. Мошин дар шаҳри Душанбе 58 дӯстон азиз, мошин мега идеали сайстана мега илтимос фақат одамони харидор. Харидоре ки беҳуда мега норад наки фақат одамони харидор. дӯстон азиз, бисёри баъд такрор намекунем, кадоми шумо даки маъқул аст мошинча барома занг занем, маълумоти пурраша гирем. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Camry D бо нархи арзон срочна. соли боришаш 2008 сол астае ки суифуриш бензинай, мотораш 2.4 литр, коробкаш автоматай, мошин мегад дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад, мошин мегад сода мегад срочна сумарка тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 75 000 мегем, гуфтасаи соҳибаш мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушонёнда. 75 000 сомон аст, боз муомила дорад мегад, фақат ки одамони харидор занг занед. дӯстон азиз, мошин хай дар навор дар суратош хеле соз метавад, ака расход пасходша нагуфтан ва нархам бениҳоят арзон астае ки ихи нархода редки меғалта, ҳамаш ба хотири шумо астае. ягон савол tomoshabin маълумоту иловагӣ оиди ҳамин Camry D агар шумо хоҳем фаҳмида, рақамҳошон аста поёда, ахираш мегафон 24 WhatsApp ҳам дорад, метавонед занг занед, маълумотои пурраша худатон пурсида гирем. ҳамин гапа хоҳиш карда ки илтимос фақат одамони харидор мега занг занам, беҳуда мега нороҳат накунем. ба хотири меҳнатҳо дӯстон азиз, лайкҳоро худир ҳозир мезанед, лайки бепула фаромӯш намекунем, навори моро то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class сечка дӯстон азиз, сечка классикаи объёмни, соли боришаш 1999 ҳастае ки суифуриш газ, бензин, мотори 8 литри, коробка механика, ҳолати мошини бадрон беҳтаринай. мошин мегад дӯстон азиз, мақсад ки соза мегад, фақат суми холӣ ки фурӯхта мешавад. нархи мошин 65 000 сомони аст, мега бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони ҷомеа, шаҳри Бухтар, ноҳияи Абдурахмони ҷомеа қарор дорад. 65 000 сомон аст, боз мегад муомила мекунем. мошин дискаҳои фасон, салон тозакай, хай соза классикаи объёмниай. 65 та муомилаша бухтон дар назди капоти мошин мекунем. рақамҳошон аст билайн. ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ бошад, марама занг занед. навори моро падилташ мекунем ва наворатон азиз то охираш тамошо мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастаи баҳадрон ки Opel Duty, соли боришаш 1996, суифуриш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин номеро транзит, дискаҳои фасон, ҳолати балонои ҳолати корӣ, опши 4 дискаҳои фасон, 4 та балон мегад, балонои вагон мегад, анане ки пакришкош, қати дискош мегад навай. мотор мега соз, мошин мегад айқайти
утилизация мегад гузаштагие. Ай светои серебриси нархи мошин арзон, нархи мошина мегад 28 та мегем, бо мегад муомила мекунем мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор марамад занг занед. Дӯстон аз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои